Ҳамада салом. Ирӯзам ҳаво гармай, 34 градус. Ай ай прогноз сар кардем. Фаромарз барои ҳамсинфош куҷое мерафтиян, ирам файрод кардиян. Навози ай Bahnhof омадем, билет гирифтем, шапага мерава, каникулы мерава. Дарса мехона, не, каникулы мерава. Бо обратно хона рафтестем. Қати Фаромарз берун биромадем. Фаромарз чӣ ёфтай? Ежевика. Мега, хорда мебироям ку, некели ё нупухтаам. Иҷада нав ежевика гул кадай. Дахадмо ӯ малина, анаму малина буд, и ежевика буд. Я самолёт пардеста. Фаромарз мега, ами сомонаи рай сурх сафед ай куҷо дидеста боша? Ман ҳайрон, ай куҷо диди, ки сурх сафед? Ман наздик мекунам, даже нишон намечакида. Ҳами сурх сафед ча дидӣ? Сомонаи райстаку фантазияш бояй Фаромарза. Короче, ирӯзи ами чи буда, ғурава, ами ежевика. Бо Фаромарз дарахти ғура ёфтай. И олучай чи, намедонам, ба фикри ман олучай. Не, замин да надест. Ира пешайта ҳазор кас я хурда. Намедонам. Рафтем, хай. Фаромарз. Фаромарза байдои тоҷикӣ даёдш расида. Шамолак бӯи ту омад. Ҳам қасавол метия дара, ҳам қасавол метия. Да ҳамин гармӣ одама гап задан намефурад. Я буду здесь. Чапоти, чимчи, чармет, чи буд? Чӣ музыка? Қишлоқма. Вала музыка. Фаромарз, ёд кардӣ, чи ба байдои тоҷикира? Ҳамқа ҳаво гарма, намефорад гап задан, не ки бояд Фаромарз я 33 савол тията. Фурастана чилчунта. Намесозе, тезтар бурава, ҳам бозичатон. Я сар мебои, қоч қоч. Қошо шави. Аҷаб салқин будай тай замин. Рафт реклама. Хабо меоя. Охиронш нест. Мота пас мегарам, налим мега, не, намекунам. Я ҳафта шуд разбор рафтеса, намедонам, ки победить мекуна. Наку хали Фаромарз. Битва рафтеса, ки бояд моша пас куна. Ман ҳафта гирифтагӣ. Мегем, хай, бири Тоҷикистон, сера оно пас мекунӣ, барои ки мактаб да хали моа аҷина хед намемонанд. Подписчико, ирӯз дар пеши хонаи Ҳумайрошон чӣ будай? Че, Ҳумайро, ярмарка? Ошинаҳор. Ошинаҳор не, масҷид. Ай дар масҷид ҳамеша баъди ҳамин рӯзаву намозу ҳамино ташкилӣ мекунанд. Намедонам, ташкилӣ че, намехе чизе, ки дар дигар ҷоҳо, масалан, 2,5 евро бошад, дар инҷа 2 евроӣ мефурӯшанд. Фақат хӯрданӣ яй, ба назарам. Фақат хӯрданӣ айҳо. Баъд сарҷамъ мешаванд, меоянд, суҳбат мекунанд. Турко, оилавӣ, на? Турко, оилавӣ инҷа меоянд, мешинанд. Хай, соз буда, не ки бӯи шашликшон омадест, ай, подписчико. О, шашлик. Бамаза. Ана ӯ тарафе, ки дита ина зардака ку, ина иҷода мефурӯшанд арзон арзон тамоми чизое, ки худшон. Байрай куҷо медрои? Ай ӯ суну ай ӯ кӯча? Ай кӯча қати ихемери ору палатка, ки савза кабута, ки уҷа раҳат, ай раҳат қати мебиёӣ. Баъд иҷада мехарӣ ҳамаш арзона. Масалан, пирожни дига ҷода 4 евро бошад, да иҷа 2,5 евро я. Фақат барои ҳол мо берун мерем, мебинем. Хона ки одамои дигар каса меоянд, мехаранд. Дойчуро мехаранд ҳамашон. Так что оши наҳор буда. Харид мекунам, вақт намевонам. Қати Фаромарз магазин омадем, нигоҳ кунед. Хариди чӣ мегам, бюджетный кардесем. Миллионере меган ку барои ҳамно. Я макарон, я салати савзигӣ, якта чӣ? Пеша мо наметем, мо пеша ба қалашкон метам, дин. Боз дар чӣ мегирем? Ёд гиранд подписчико. Прямо ай мусурко ба қалашка ҷамъ кунем. Дига чито намекунад дар ҷо. Фармарз ай мусурка ҷамъ кард. Тоҷикистон нест, ки мен вашки дар кунем ки Тоҷико чӣ кардем? Барда чиҷе мега ки иҷа Европа я чиз дора. Иҷа намеган тараф ваши документи. Ханда моварда. Намерам фуру бираде. Мо Мария бурхеле навоздадем, касимбон каванагифтем, Мария уф нагирифтем, да саросмея чо Мария ё газрон. Қати Фаромарз биромадем ай магазин. Фаромарз мега ку бахлашка, короче, ҷамъ кунед. Айҷа бахлашка да замин нест, ай фантазия айда ки ай замин бахлашка ёви ҷамъ кунӣ. Ҳам колои ки мехарӣ, ҳаморо бо мехарӣ, ба меёри бахлашкошно бо меспорӣ обратно. 25 цент айда. Ҳозир мо акл сим-карта бояд гирем. Усу. Бояд ҳамҷа айра гузарем. Фаромарз ғура гуфт ку подписчико навистан Турсияда фақат ҳам хеле мехӯрдиян. Неки ширина подписчико нахӯрд, не рекомендуем. Ширин буда. Зардолуро би чӣ вайрон шуда. Омадем сим-карта хардем на. Не. 10 евро да счет что штай гӯё 15 евро хардем, 12 гига интернет дора. Пахлава, макароны. Не, хеле чизаша. Қойна, мо бигирем косак гирдакой ку? Ман намефурам, ава зеления, я? О, ба маза. Не, ҳамқа чиз дӯст. Хоб чӣ бигирем? Ина нигоҳ кун. Хулоса ҳамаш подписчико чида. Не, мема хӯрдагӣ намехӯрам. Хӯрдагӣ биринҷа тамом. Фақат биринҷа тамом. Иш чӣ? Ман намедонам чие. Эрафтем аол. Эрафтем. Охо намехӯрам ахал чизои. Алараш балараш ҳам. Иҷара ҷой блинчик пазиша онда. Килош райс. Як килош 2,49. Пиёзи сафед чанд қашид? Ман хеле пиёз надидам. Иҷа анам хеле калон бошада. Дар худмон чихе оилаи калон як гала пиёз андохтан дар кора. Ине хеле пиёз айда иҷа да обычно. Як гала майда чайда. Ай дутаи хеле да чихе выгодно. Пиёз иҷа ним кило мехаранд ё ки як кило мехаранд. Ихене рангмон я лимча пиёз. Бо модаи хеле майли. Я лимча ҳоли тамом нашида, пиёз тамом шудеста. Ҳоли пиёз тамом нашида гагане. Иҷа салқинай подписчико меган чи дар влог съёмка намекунед. Интернет монам нест, ина нав сим-карта хардем бо ҳам ҳаво гарма, хуши влог съёмка куниам нест, тамбалӣ. Магазин Lidl да ина хеле обув баромадаи 13 евро. Нигоҳ кунед. Короче, зарядник дора. Ина чанд ранг? Сир, сабз, кабуд, нофармо. Зарядник, заряд мемонда и свет мебурда. Не ки сафед айда, мегӯда чиркун мешкунам. Зарядникошам ранги телефон, и зарядникош телефон да истифода карда. Охо ушта да Samsung мемонӣ. Усуша да ӯ пучоқақш мемонӣ. Баъд полный ин ранг мегирад. Инам хеле. Ина, короче, голубцы мо тайёр шуд. Марҳамат, биёем бихӯрем, бичашем. Не ки шӯрбон бенамакай. Голубциён намакош ништякай. Ина бу кулчаам будай.